Файзалӣ Идизода, раиси Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон, аз натиҷаи кори семоҳаи ҳайати вакилони парлумон тавсиф намуда, гуфтааст, дар ин муддат бештар аз 100 тарҳи қонун ва санадҳои дигари ҳуқуқиро қабул карданд, ки ба қавли ӯ ҳамаи онҳо иродаи интихобкунандагони кишварро ифода менамуданд. Чунин арзёбии ӯ дар ҳоле садо медиҳад, ки ба қавли бархе огоҳон кори ҳайати нави парлумон барои ҷомеа норӯшан аст. Як мисоли бисёр оддӣ метавонад фаъолияти онҳоро нишон диҳад. Ин аст, ки қаблан, дар вақте ки парлумони қаблӣ фаъолият мекард, бархе аз журналистон, махсусан журналистони Азия Плюс, дар баъзе ҷаласаҳои парлумон ширкат мекарданд, аз он ҷа гузоришҳо омода мекарданд. Вале бо чанд моҳ мондан аз анҷоми кори вакилони пешин ва ҳамчунин аллакай 3 моҳ мешавад аз фаъолияти парлумони нав, мо журналистон дигар ба парлумон даъват намешавем, мутаассифона, ва наметавонем, ки аз он ба таври мустақим гузориш пахш кунем. Баръакси фаъолияти вакилони феълӣ, дар замони раёсати Шукурҷон Зуҳуров аксари мавзӯъҳои баррасишаванда дар парлумон расонаӣ мешуданд. Ҳамчунин баҳсҳои гарме дар парлумон садо медод ва мансабдороне, ки тарҳҳоро муаррифӣ мекарданд, гоҳе мавриди пурсишу интиқод қарор мегирифтанд. Чун тавре гуфтам, даъват нашудем, намедонем фаъолияти онҳо дар парлумон чӣ гуна аст, ман то куҷо онҳо, масалан, тарҳҳое ки пешниҳод мешавад, ба баҳс мекашанд, ба риштаи таҳлил мекашанд, аз ин чиз огоҳ нестем. Вале ман аз ин ҳайати нав ба истиснои чанд нафар, ки онҳо ҳам танҳо ба хотири ин ки дар мансабҳои баландтар кор кардану, масалан, чеҳраи сиёсӣ буданд, масалан, ё ки шахсиятҳои сиёсӣ буданд, ба ғайр аз истиснои чанд нафар дигар, масалан, ҳеҷ касро намешиносам ва намебинам, ки баъди вакилӣ шудани онҳо, онҳо дар сархати расонаҳо шуда бошанд. Талошҳои мо барои суҳбат атрофи фаъолияти парлумони нав ва бо худи вакилон бенатиҷа монд ва бархеи онҳо аз суҳбат худдорӣ карданд. Баъзе сокинони оддӣ низ дар бораи кори ҳайати нави парлумон огоҳӣ надоранд ва ҳатто вакилони худро намешиносанд. Не, ҳоло ки маърифӣ кардагӣ нестанд. Мо чӣ хел фаҳмонам шуморо? Не, ҳоли моро муаррифӣ, онҳо худшона муаррифӣ кардагӣ нестанд, мо ҳам онҳоро муаррифӣ карда наметавонем. Не, намешиносем. Депутат не, яка ростиш бихоҳам, не. Ҳайати нави палатаи поёни парлумони Тоҷикистон 2 марти соли ҷорӣ интихоб шуда ва 19 март аввалин ҷаласаи худро баргузор карданд. Маҷлиси намояндагон аз 63 вакил иборат буда, аксари онҳоро аъзои ҳизби ҳокими Халқи Демократии Тоҷикистон ташкил медиҳад. Ҳизбҳои дигар, ки дар парлумон курсӣ доранд, барои фаъол ва мустақил набудан борҳо мавриди интиқод қарор гирифтаанд.